салом ба мухлисони Барселона ва канали Барса-ТЖ. Шаби гузашта Барселона дар меҳмонӣ дастаи РЕАЛ МАДРИДро бо ҳисоби 4-0 мағлуб кард ва мо имрӯз фикру мулоҳизаҳои сармураббиёни ҳардуи даstaро бо футболбозон бароятон пешниҳод мекунем. Баъдан боз як видеои дигар мебарояд ки дар он ҷо мо пурра дар бораи бозӣ суҳбат мекунем. Ба монанди пештара акнун дар ягон ҷо баъз рушнед ма бошад сар мекунем. Дӯстон, хотиррасон мекунам ки сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. Дар он ҷо вақт коэффициентҳои баланд шуморо интизор аст. Ҳамчунин регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди Барса-ТЖ. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. оғози бозӣ хеле хуб сурат мегирифт, аммо баъди 0-1 мо идора кардани тӯбро пурра аз даст додем. Барселона фосилаи байни футболбозонро ба хубӣ истифода карда ба мо хеле мушкилиҳои ғайриинтизор эҷод кард. бозиро мо бо 3 муҳофизатгар шурӯъ намудем ва кӯшиш мекардем ки бо рақиби 1-1 бозӣ кунем, вале нақшаи мо имшаб амалӣ нагашт. имшаб шаби мо набуда аст. дар қисми дуюм мо кӯшиш кардем ки каме болотар наздики ҷаримагоҳи ҳариф ба онҳо фишор оварем, вале ин натиҷа надод. боиси таассуф аст ки реал бо чунин ҳисоб мағлуб гардид. моро ҳиссиёте фаро гирифтааст ки гӯё як ҷанги калонро бохтем. бохти имшаба зарбаи хеле шадид барои мо гардид ва ба ҳама ин танҳо ва танҳо ман гунаҳгор ҳастам. мо бартарияти калон дорем назар ба дигар дастаҳо барои муборизаи унвони қаҳрамонӣ. аз ҳамин лиҳоз дар 2 ҳафтаи оянда бояд хеле ҷиддӣ омодагӣ бигирем, оромиро пеша намоем ва барқарор шудани бозингарони ҷароҳатбардоштаро интизор шавем. мо классикоро бохтем, вале аз ин фоҷиа насозед. реал ба худаш монанд набуд ва бозӣ бидуни нақшаҳои мо ҷараён гирифт ва инро бояд зуд фаромӯш созем. барселона аз мо дида беҳтар бозӣ мекард ва барои ғолиб шудан сазовор буд. чунин ба назар мерасид ки дар мағлубияти имшаба мо ғарқ шудем, вале ин иштибоҳи худи ман аст. ман ҳамчун сармураббӣ нақшаи бозиро хеле бад омода кардам. ман аллакай аз футболбозони реал барои иштибоҳам узр пурсидам ва ҳамзамон аз кулли мухлисони дастаи шоҳона низ барои ин бохт узр мепурсам. ин як баромади хеле бад ва ғайриинтизор аз ҷониби мо буд ва баръакс беҳтарин баромад аз ҷониби футболбозони Барселона. натиҷаи бозӣ гувоҳи ин гуфтаҳо аст. шояд мо такя ба бартарияти калонамон дар ҷадвали ла лига кардем ва рақибро ба назар нагирифтем, вале ҳар чизе ки набошад мо хеле ғамгинем, зеро мағлубият дар эл классико барои мадридиҳо бисёр дарднок аст. аз ягон ҷиҳати бозӣ мо бартарият нишон дода натавонистем ва ин яке аз бадтарин баромадҳои мо дар мавсими имсола буд. бохт дар чунин бозӣ барои футболбозону мухлисон рӯҳан зарари манфӣ мерасонад, вале ҳоло ҳам реал мавсими беҳтаринро паси сар намуда истодааст. мо бояд бартарияте ки худамон барои худ сохтем то охир нигоҳ дорем. ман умедвор ки то охири мавсим мо аз мақоми аввали ла лига маҳрум намегардем. бисёр шаби дилписанд барои мухлисони Барселона. мо интизор набудем ки дар Бернабеу чунин афзалияти бузургро нисбат ба рақиб соҳиб мегардем. мо имкони аз ин зиёдтар гол заданро доштем. реал як ҳафтаи истироҳат дошт. мо бошем баъди бозӣ дар Лигаи Аврупо рӯзи ҷумъа аз Туркия баргаштем. акнун ман хеле хушнуд ба хона меравам. ҳам дар натиҷа ва ҳам дар бозӣ мо аз реал беҳтар будем, вале ин маънои онро надорад ки ба ҳамин қаноатманд бошем. реалро мағлуб кардан барои мо унвони қаҳрамонӣ намедиҳад. дар даври навбатӣ мо бар зидди Севилия рақобат мекунем. баъдан даври чорякниҳои Лигаи Аврупо моро интизор аст. мо ба як масъулияти баланд вориди майдон шудем ва ман аз футболбозонам талаб кардам ки дар идора кардани тӯб ҷиддӣ бошам ва тамоман ба гум кардани он роҳ надиҳанд. Араухо Винисиусро аз бозӣ маҳрум кард ва дам ба дам тӯбро аз ӯ мера бурд. маҳз ҳамин чизро ман аз муҳофизатгаронам хоҳиш кардам. мехоҳам ки Барселона зудтар баргардад ва ба услуби бозии тарихии худ садоқат дошта бошад. мо дорои беҳтарин футболбозонем ва махсусан қайд менамоям ки дар майдон ва берун аз он бозингарони Барса ҳамчун узви як оила ба якдигар кӯмак мекунанд. ман аз дастам ифтихор дорам ва мухлисони мо бояд аз натиҷаҳои охири Барселона ҳаловат баранд, махсусан дар классико ки вақтҳои охир мо мадридиҳоро шикаст дода наметавонистем. боз такрор мекунам ки Барселона беҳтарин дастаи ҷаҳон аст ва ман бошам фақат сармураббии навкори ин даста ҳастам. ғалаба бо ҳисоби 4-0 мавқеи маро дар бошгоҳ қавитар месозад, вале ба ман шӯҳрат лозим нест, балки ба футболбозони даста лозимтар аст. то охири мавсим 9 бозии дигар аст ва барои қаҳрамон шудан муборизаи шадид мегузарад, вале мо бояд зина ба зина қадамҳои худро гузоштан гирем ва дар охир маълум мегардад ки мо ба кадом натиҷа сазовор гардидем.
мақсади асосии мо ҳамин буд ки ба натиҷаи бозӣ нигоҳ накарда кори худро анҷом диҳем, ба рақиб фишор оварда ба қадри имкон ҳарчи зудтар аз рақиб тӯбро рабоем. мо бештар аз 4 гол бояд ба дарвозаи реал мезадем. мо медонистем ки агар нақшаҳоямонро дуруст иҷро намоем, реалро торумор мекунем. дар бозии гузашта ҳисоби аксулуҷумҳо мадридиё ба мо хеле зарари зиёд расонданд, вале дар ин бозӣ мо ҳамлаҳои онҳоро таҳти идораи худ қарор додем. барои унвони қаҳрамонии ла лига мо аз камтарин имкониятҳои худ истифода бурда то фурсати охирин мубориза мебарем. фосила байни реалу барса хеле зиёд аст, вале мо омода ҳастем ки дастҳо дар бозии минбаъда имтиёзҳояшонро аз даст медиҳанд. дӯстон, ин буд як қисми интервюи бозингарон ва мураббиён баъди бозӣ. агар боз ба шумо интервюи дигар футболбозон лозим бошад, дар комментария нависед. як бори дигар ҳамаи шуморо бо ин ғолибият муборакбод мегӯям ва хотиррасон мекунам ки якчанд муддат пас видео дар бораи бозӣ мебарояд. моро тез тез хабар гиред. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай, то боздид.